ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану оиди муҳорибаи навбатии худ зидди чемпиони муваққатӣ Сирил Ган фикроша баён кард. биён суханҳои Нгануро гӯш мекунем. ман шоҳам, ман чемпиони UFC дар вазни вазнинам. ин муҳориба барои номзади довталаби рақами 2 буд, чунки довталаби рақами 1 Стипи Миочич аст. Сирил довталаб аст ва ман набояд ки ба ӯ ягон муроҷиат кунам, чунки ман чемпионам. вазифаи ман бо довталабон ҷангидан аст. танҳо гуфта метавонам ки ин муҳорибаи шавқувар хоҳад шуд. мо якдигарро хуб мешиносем ва ман хуб бозии ӯро медонам. нигоҳ нокарда ба он навори спарринги мо ки онҳо дар интернет гузоштанд, онҳо медонанд ки онҳоро чӣ интизор аст, чунки муҳорибаи ҳақиқӣ аз спарринг фарқи калон дорад. Сирил хурсанд аст ва ӯ лаҳзаи машҳур будани худро сазовор аст ва ӯ хуб медонад ки ӯро баъди ин чиз чӣ интизор аст, гуфтааст Нгану. хотиррасон мекунем ки аз рӯи овозаҳо ташкилоти UFC муҳорибаи Фрэнсис Нгану ва Сирил Ганро охири ҳамин сол ё ин ки аввалои соли оянда ташкил кардан мехоҳанд. шаби 15 август дар Амрико дар штатаи Калифорния набераи муҷзани бузург Муҳаммад Али Нико Али Уолш аввалин муҳорибаи касбии худро гузаронд. ӯ дар майдон зидди Ҷордан Уикс вохӯрд ва аллакай дар якум раунд Нико рақиби худро ба нокаут рой карда ғалаба ба даст овард ва ин аввалин муҳориба ва ғалабаи касбӣ дар карьераи ӯ шуд. акнун рекорди Нико 1-0 аст. Нико Али 21-сола баъди муҳориба дар инстаграми худ ана ҳамин аксро монда чунин навишт: алҳамдулилло барои ғалаба, барои ман ифтихори калон аст гуфтан ки ин шом ман таърихро идома додам. аз самими дил ташаккур ба ҳама онҳое ки маро дастгирӣ карданд. ман бар ин бобоямро бо худ овардам. аввалин ва охирон маротиба ҳамчун варзишгари расмӣ шортҳои ӯро пӯшидам. ман бо ифтихори калон ин суханҳоро гуфта истодаам. мерос идома дорад, навиштааст Нико Али. мо Нико Алиро табрик мекунем, чунки бобои худораҳматии ӯ дар ҳақиқат инсони бузург буд. дӯстон, агар хоҳем ки мо филми ҳуҷҷатии Муҳаммад Алиро барои шумо омода кунем, пас биён дар ҳамин навор 2000 лайк ҷамъ мекунем ва вақте ки дар ҳамин навор 2000 лайк ҷамъ шуд, мо дарҳол аз пушти тайёр кардани филми ҳуҷҷатии Муҳаммад Али мешавем ва дар канали дуюми худ пешкаши шумо мекунем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Пётр Ян гуфт ки шартнома барои муҳориба зидди чемпион Алҷемин Стерлинг ҳоло ҳам имзо шудагӣ нест. биён суханҳои Янро гӯш мекунем. охири моҳи август мо ба тамрини фаъолона мегзарем ва пурра омодагиро оғоз мекунем. шартнома ҳозира шуда имзо шудагӣ нест, аммо роҳбарои UFC ва матчмекерҳо аллакай қарор баровардагианд ки муҳориба дар Абу-Даби баргузор мегардад. ҳамаи сомонаҳои хабарӣ аллакай эълон кардагианд ва дигар ягон чизи пинҳонӣ нест. танҳо дар шартнома имзо мондан дар кор тамом. ин аз ҳама кори осон аст. ҳамин ки имзо гузошта шава, пас тасдиқ мешава, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунем ки ташкилоти UFC реванши Пётр Ян ва Алҷемин Стерлингро рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби ташкил кардан мехоҳанд. дӯстон, ба фикри шумо Ян камарбанди худро баргардонда метавонад ё ин ки Алҷемин Стерлинг исбот мекунад ки ӯ сазовори ин камарбанд аст? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бозидид хонободу сарбаланд бошед.